ва раҳматуллоҳи ва таъоло ва баракатуҳ. Салому алайкум. подписчикони Арху, саломат бошен. Худованд ҳамата нигоҳдор бошад. бародарҷоно, ростигаби як ҷаҳон ташаккур барои дастгириҳоятон. хеле ва хеле ростигаб дастгириҳои сахт кардестен. зинда бошен. Худованд ҳамата нигоҳдор бошад. бародарҷоно, ҳамин темара камтарак дар бораи ҳамин бародарое мекунем ки мо шуморо бародар мегем, лекин ки шумо моро бисёр маҳал дашном мекунем. Намедонам барои чӣ иққад ненавист дар халқи худмон айгиҷо пайдо шидагиай. ростигап ҳеҷ ақли одам намерасад. кадоме ки ҳастен дар тарафҳои Россия ҳастен, дар тарафҳои Аврупо ҳастен, дар дигар тарафҳо ҳастен, бисёр навис кардем ки ана мо медонем ки дар бораи сиёсат медониву гап намезанем. мисол гап дар бораи аку барои чӣ ба фаҳмиши хитона ёхи шумо мисоли гап ҳамин хел фикри хитона гуфтена. мехоҳем ки ман ягон гапи қабеҳ дар бораи сиёсат гап занам ё ки ягон гапи қабеҳ дар бораи давлати худам, дар бораи миллати худам гап занам. гуфти гапҳои ҳамон рӯзҳо ки бигӯем ки ин бесполезна, бефоида гапҳои шумо мода таъсир намекунад. барои чӣ ки маълумае ки шумо нияттон чия, чӣ мехоҳен ай мо. ин кор ҳеҷ маҳал намешавад. охир дар бораи сиёсат ки гуфтӣ, дар бораи дин чӣ ба намегӯй набошам. ина ман чӣ хеле ки сиёсата намедонам, чӣ хел ман гап занам. ина ман дина намедонам, охир дар бораи дин чӣ хел гап мезанам. мисоли гап намешавад ки ина ман бигӯм ки тарзи намозхониро дар шумо гап занам, тамом ман мулло шидам ё домулло шидам. ин дар ягон ҷо туғрӣ намеғалта. ҳам хел аста. барои ҳамоқа провокатсиони вопрос аки нистойтай додан бачаҳо. натенам хеле гапҳора. мо ин суханҳоро барои чӣ мегем? барои ҷавонони наврас, барои бачаҳои ёш. бо як чизи дигара қайд карданӣ ҳастам. бародарҷоно, илтимос, ман дар навори пештара гуфта будам ки бачаҳое ки то синни солшон то 25 мисол гап метавонанд ки тамошо накунанд, мисол хай тамошоам ки карден, ана мумкин ки нафаҳмед. барои чӣ ман ира гуфтам? барои чӣ ки гап сухан бисёртар мерафт дар бораи бародар, мисоли гап Иззат Амон, дар бораи зиндон мерафт. шумо дар уқа мисоли гап ман фикр мекунам ки интерес набуд. ман барои ҳамоқа хеле фикрое ки ноҷо, хеле ягон фикри чӣ кардагӣ нестам ман. охи мумкин дар шумо маъқул нашавад, барои чӣ ки интерес нанестаи. охи ман барои ҳамоқа гуфтам. такта алҳамдулилло бачаҳо ҳама вақт мо дастгирӣ мекунем. набароди наворои ман барои шумоае ки шумо дар ҳамин роҳ наравен. ҳамин азобе мо кашидем, азобе мо ҳозир кашидестем, азобе ки бародарои мо кашидестанд. зиёда ози ай 300 ка зиёд шидагианд дар ҳамин дурум. бовар кун азоб кашидестанд. ҳамин ин ҳамин комментарията бинавис мардак боре ку ман медонам ки 90% мега ки бародарон накунанд ҳамин кора. ҷавонон ёш нараванд дар ҳамин кор. ин бародарое ки ҳастанд ки провокатсиони вопрос метиҳанд ку мисол гап ту бояд як чӣ бигӯй. ин ақлш намегира. ина ман як 3 кас 4 кас қатъи абшаца кардам. чиста мега ту биро бигӯ ки барои давлат ини хеле чӣ ба ёи кора мекунад, чӣ ба Россия ни хелан ана чӣ ба мисол ҳиҷоба. охир ман не ҳиҷоба ман намедонам ягон чии дини. ман шуморо бо гуфтам бародаро ман намедонам дар чияти дин ту мара иҷа гап назан. ман ҳамиқа ина лична барои шумо мегӯм. ина барои шумо мегӯм ки ина мегӯ ки дар барои Тоҷикистон ира гап зан провокатсиони вопрос додагиинда. бояд як нафар не як каса ман Тоҷикистон ганда кунам. ҳамин хел аста. баъд дар пеши шумо бачаҳои зур мешидаму ба гуфтаи шумо ба фаҳмии шумо ҳам хела ёхи. ва ман хеле бачаи ҳамон гуфти шумо ки братва мешидаму гапа честниша мегуфтаму. ин гап фақат барои шумо честни мешида, барои дигар одамон честни. як ақли ҳамин ақле дорем ки бовар ки дар ягон ҷо ҷо намегира. бародар худат синни солат агар зиёд бигирем 20-25 солаи хестаи омада ин тараф фикр мекунӣ ки мисол тамом дига ман Тоҷикистон намерам. фақат фикри худат тоқа мекунӣ. фикри падару модарта, фикри бародарота, фикри ҳамсояота, фикри дӯстота, фикри ёра намекунӣ. агар ту фикри ёра бикунӣ ҳеҷ маҳалли хел намегӯй. ина ту ҳозир муқобили давлат гап задестӣ. ин мешавад хиёнат ба давлат. ҳамин хел аста. ту бояд инаки мара гапи бояд тура гап занам. палубомо ина меқапанд мебаранад.
ҳозир бо мумкин ки савол биёяд ки ин чанд қай одамо дар инҷа шидан 15-20 сола ҳеч кара на қапидиан на бурдан 15-20 сола ва ё рафтан наметавонанд дигар мисол рафтан наметавонанд ва ё ай Тоҷикистон мисол дигар тамом бугем чорни спискада та ҳам инчунин дар чорни списка ҳастӣ. ин ҳами ранги худд бор ин бародарои ҳастанд бародарои ҷавон мебиёянд ҳамиҷа ин ҳами гап хабара мекунен дигар рафтан наметавонен неким ки рафтен дар қаб мехӯрен минимум ай ҳама пастиш 15 соли ҳаётат меравад. ина ту представат ки 35 сола мешавӣ меброӣ 35 да боши ина бо ҳисобш ки мисол гап 50-60 да мешавӣ баъд меброӣ ту дигар дар ки дар кор мешавӣ бародар пеш ҳами гапа гуфтан. ман ин навора барои шумо мекунам бародаро фарқ надорад дар ҷое ки набошед худ дар аврупои худ дар россия ҷое набошед мо тоҷикем ки охи намешавад дасти ҳамдигаримона чиста по-братски бигирем на ин ки ман дасти тара бигирам бигӯм ки ту бихе муқобили Тоҷикистон гап зан бихе бар муқобили бачаҳои Россия гап зан ҳоли бисёр гап мезанен мегӯй ки ана блогерои тоҷик чандаша номбар кардин чӣ ба дар ҳаққи ва ё гап намезанӣ бародар чӣ хел ман дар ҳаққи инсонҳо гап занам барои он инсона дар ҳаққиш гуфтан аввал мисоли гап айда тараф гӯш мекунӣ баъд хулосата мебарорӣ гап мезанӣ барои ҳамин қа ман позволят намекунам хама ки бибурам дар ҳаққи ягон блогер гап занам единство дар ҳаққи як бародар метавонам гап занам ки дар ҳақиқат ҳар як блогер ба худша душман дорад ҳар як блогер ба худша душман дорад неким ки ман метавонам ми қабулгум ки навораи ҳамон каса тамошо кардам дар бораи блогер братишка Усмонҷон худованд нигаҳдорот бошад агар ки ҳам видеои ман ягон ҷода мисоли гап шумо дар сахт бираса бигӯен албатта ман видеоро удалид мекунам ман дар бораи ҳамон бародар чӣ гуфтанӣ ҳастам просто ман приветствоватш мекунам ки дар ҳақиқат дар бораи мирғҳо гап мезанад дар ҳақиқат дар бораи мирғҳо гап мезанад албатта ман ҳамон инсона приветствоват мекунам ина ман мисоли гап суратшам ки мемонам агар гамҷа телеграмам ҳаст бародарҷон агар ки ягон гапи ман лишни биромад агар ягон гапи ман хитон да сахт расид ягон ҷой нитошид гап занед ман ҳатман ҳами видео худша полнесо удалид мекунам неким чӣ гуфтанам имина дар бораи ҳамон бародар ки ман дастгириш мекунам барои он ки дар ҳақиқат дар бораи мирғҳо гап мезанад дар ҳақиқат дар бораи мирғҳо дигар гап намезанен охи бародаро мо барои чӣ мегем ҳамон мирғҳое ки ҳастанд бисёр касоро сарпаст мекунанд бовар кунем бисёр бародароро сарпаст мекунанд ин инсоное ки ҳастанд айдур гап мезананд ту дар бораи Тоҷикистон бигӯ ё ту дар бораи тоҷико бигӯ фарқ надорад иё ҳам ҳами душмананд ино ҳам ранги ҳам мирғҳо боринанд бовар кунед ман приветствоват намекунам инсоне ки дар бораи тоҷики худаш ягон гапе мебирояд қабеҳ гап мезанад хай хато кард айда тарафгӯш кун баъд хулосата бирор гап зан вақте ки ман мегӯм дар сиёсат лезид намекунам провокатсиони вопрос метӣ ту медонӣ метарсӣ ай ки метарсӣ мохоям ту бори мирғҳоро ман якум бор надидестем хеле мирғҳо ранги худ ё по жизни красные да шумо инам дар дарунам штукачи аҷаври шуморо ҳам хеле бародаро мисол бисёр гап сархам мешаванд айру ту бор ин одамоанд барои чӣ ина мебуроем 4 гап мезанем барои ҳам 4 гапмон меғалтем дигар дар уҷа як барабара сархам мекунем баъд мерем қатъи ту дар ҳами берун ки гап мезанем дар дурунам гапзан бош охи дар дурун медавӣ мераи қатъи администратсия кор мекунӣ ки ҳичи нагӯянд о дар берун як маҳал ваҳс мекардӣ ки мо против давлат гап мезанам против миллат гап мезанам дар унҷа ҳам ку хеле гап зани аҷота бовар кунам хеле маҳкаме мекунанд ки ай гап гуп мемонӣ надуроен ҳами канали ма шумо вообще дар кор нестем бибуроен медуро ҳамчи бародаро бидуро ҳамчи инсон бидуро тамошо кун сухан дошта бошӣ гап зан ҷавоб мегем надонем мегем бародар хай ҳамҷа шумо нафаҳмидем бо мепурсем ай дигар касо инҷа да зиёдаи 300 кас бародарое ҳастанд ки ҷое хато карда бошем ростмон мекунанд барои авай настоитаям хеле ман ин ҳамон бародаре ки ҳаст Усмонҷонам мисоли гап ман дар ҳақиқат дастгириш мекунам ҳамчи слова қати мисол мекунад дар ҳақиқат мардак худ метавонад ҳами як инсонай бибуроянд мисоли гап 100 каси дигар ранги ҳамин бишен агар мумкин ки ягон питух намонад дар ҳамон душанбе як каси мебуроянд оли душманои аваям бисёр ман дидум дар ҳақиқат душманам бисёр дошта буда медуроянд оли бо агар ягон чи нанависем ки ман иҷозат додагем ина братишкае ки сёмка кардестай полнисту аққорат бинависа бачае ки ҳастен дастойни илтимос бифаҳмен правилна барои чӣ ки ин инсонҳо ҳам хел мефаҳманд охи ба дигар хел лавзе ки чиста бигирем бародаронара намефаҳманд чӣ ҳастай хиёл мекунад бидуромадам як аққорат кардам биромадам тамом ман мисол гапи худ ма гуфтам ин дар ягон ҷо мисол гап туғрӣ намебиёяд бародаро
ай ҳамат бахшиш мон бинависа набошам ман иҷозат метам ки ҳамун инсоное ки мебуранд провокатсиони вопрос метиҳанд ҳатман ҷавобшона мегиранд. бисёр блогерое ҳастанд бародаро ман ягонтата номбар намекунам ман ягонтата паста баланд намекунам ҳамиқа чиста по-братски мегӯм ки нами ранги усмон бурин метавонӣ ку ҳар як инсон як видеое бикуна ҳар як инсон як наворӣ бикуна мисолга метавона ку сабабш дар чия барои чӣ намекунед инамиш дар ман камтарак ҳайрон мешам мумкин ки шумо ягон чӣ маём нахо ки ай мурғ мано шумо битарсем бо шумо ҳам нагем ки ман вопроса мисол додаистам провокатсия кардестам ки шумо барои ягон гап хай дар ҳақиқат бовар кунем бачаҳо ягон кас ягон гапто намега ман ҳеҷ боварим намебиёяд ки милисҳои тоҷикистон вақте ки шумо дар бораи мурғҳо гап мезанед шуморо бигиранд ягон гапи лишнӣ бикунанд ягон тема бикунанд то ҳеҷ бовари ман намебиёяд ва ё ҳам инсонанд ва ё ҳам мардаканд ва ё ҳам медонанд мекарданд хай наморо мекарданд метавонанд ина мисолга наметавонанд мисолга бина кира бикунанд ягон гапи ягон темаш бикунанд ҳами усмона метавонанд любое время бигиранд темаш бикунанд мисоли гап намекунанд барои чӣ ва ё ҳам мардаканд ва ё ҳам медонанд ки те дар бораи чӣ гуфтаистае кадоме ки дар бораи мурғҳо гап мезанад мисолга ман приветствуш мекунам кадоме ки дар борае ки дар гапи тарафи тоҷикистону тоҷикҳои тоҷикистон фарқ надора узбекҳои тоҷикистон бачаҳое ки дар тоҷикистон зиндагӣ мекунанд ягон гапи қабеҳ мезанад ман ҳамаи ваёро ҳамчун як бигӯем ки як шағол медонам мардак маънои хел нашава лично ман вор нахӯрдам ина дар барои бачаҳои клуб гап мезанем бачаҳо ман бачаҳои клуб дар ягонташа номардош қатъи во хӯрдагӣ нестам намедонам шумо ки номард бошед қатъи ҳам номардо мешинед охир ман ҳамун хел инсонои во хӯрдагӣ ҳастам ки бародарои клуб ҳастанд ки бовар кун любое время мегуфтем ки бародаро як ҷо рафтан дар корай мегуфтанд братҷон дар куҷое гап зан ози мо мебиёем намега ки куҷо мерем мо латхирӣ мерем ё латкинӣ мерем намепурсанд ини хеле мардакҳо қатъи ман шинос шидагиам то ҳозира гап мезанам о шумо мурғ бошен шумо айбои мо чӣ охӣ шумо қатъи ҳамун инсонои шинос шидагӣ ҳастем ки мисоли гап мега ки ҳами занг мезананд намерем як коса шур бухӯрӣ намерем ягон ҷо марака дар як ҷои марака шумо ҳам хеле инсоно қадди калон шидем мо чӣ хел шуморо исправит карда метавонам дигар дар круги мо то ҳозира ман надидам ягон бачаи клубие ки бигӯяд ки мисоли гап ака дар куҷое биё бирем моро як шурбо бите я чӣ бите хеле гапҳоро ман оли нашинидам дар ваё ҳамчунин дар бачаҳои ваҳдат ҳамин хел бачаҳои ғармда ҳамин хел бачаҳои помирда ман ягон та ҳамин инсонҳо қатъи оли во нахӯрдам ҳамин инсоное ки ягон барои бигӯем ки кишкаманд бошанд хеле инсонҳо кишкаманд мегӯянд худат чӣ хеле ки нақл мекунӣ аз суханҳои худат хеле инсонҳоро кишкаманд мегӯянд дар кругҳои мо хеле нест то ҳозира ман ягон таша во нахӯрдам ростига барои амуқа бачаҳо ҳам хеле провокатсиони вопрос дар кор нестае на тено ки ман медонам ман ай ҳамон навистанд мемре мактаба хушрӯ бихонед ай ҳамон навистантона бовар кун як хеле ҳамон смсотона хонда намешава бовар кун бародарҷоно бахшиши зиёд агар ягон жостки рафта бошам неким ки илтимос дар бораи ҳамин бародарое ки ҳастем дар аврупо бародарое ҳастем дар россия чисто по-братски ягон ҳамин темае ки менависен ягон саволе метиҳен ягон чисто ҳам бародарона битиҳен ранги мурғҳо ранги шағоло натиҳен чӣ дар кораи провокатсионе ту дар тоҷикистон проблем дошта бошо дигар бародаро надоранд охи обязательно ки бояд ҳамаам хеле проблемаи ранги проблемаи ту дошта бошанд ҷавонони мо мисоли гап якгина ба мо медонем 16-17 кас омадагӣ дар тарафи аврупо мисоли гап дар спискаи сиёҳ ғалтидагианд ҷавонони ёш 23-24-25 сола мисол ҳамин мумкин ки бисёр хушон хабарам нашида бошанд дар ҳақиқат ҳамин ҳаёташ месӯза меравад 10 сол 15 соли ҳаёт бародар дар 10-15 соли ҳаёт мумкин ягон ҷои хонатона ободӣ кунӣ ягон чӣ савоби зиёд кунӣ барои ҳамун қишлоқи зиндагӣ мекунӣ барои районта хатиябе барои ҳамсинфота нахо шумо мисол гап дар ҳамин шумо дар ҳамин роҳ биред бародаро як хитон фикр кунеда нагӯ ки мисоли гап мо мегем ба ҷошида мегардем ин иҷада мисоли гап мо дорем прав человека иҷа ҳамаи ҷора зиёдта ин хатоа чӣ дар россия бошем чӣ дар иҷа бошем мо тоҷикем мо тоҷикистон мерем рано и поздно дар кор неста кадоме метавонад дар тоҷикистон кайф кардеста мо кайф куна бигарда фарқ надор клубияту ғармиту ваҳдадиту помирӣ куҷое метавонӣ кайф карда ошад шава кайф кун ҷура не обязательно ки мо бироем ҳамаша мисоли гап неш бизанем
اینا همین توجیگی در روسیه خودتون دیدید احوال خودمون چی گپای آدمایی که پاسپورت دارند پاسپورت روسیه را ای تاجیکستان تمام گرفتن صفرشون کردن روی کردن که این همین خودش یک انتهامای که گجای دا که نباشیم کیه که نباشیم بفهم که در دولت خودت برای دولت خودت تا همون انسانی برای همون خمستای تا برای دولت خودت مثال گپ انا دشمن شیدن برای همه دشمن نمیشه یوخی نشوین برای همه دشمن شیدن نه برای دولت های مثال گپ همسایه قطعی رفت آمدی نست کنیم این بهتر میشه برادرو یک بار دیگه میگم برای برادر جان نمین عثمان خداوند نگهبانش باشد اکنون بسیاری بعد جوست که هم نگیر میدونیم که دشمنان زیاد هستند هر کار کردنشان ممکنه خداوند در پناهش نگه داره любое время اگر همین ویدیو من یکم جدا неправильно یکم خیلی فهمیدی یکم که دست یکم نیتو چی باشه اگر گپ زنه حتما من ویدیو را دلیل میکنم همین ویدیو را من ایمینا برای خطا کردنیم برای چی در حقیقت انسانی هستی که من نمیدونم ما در یک چند کسا یکم ویدیو اختراعی میکنه که درباره مرخو گپ میزنی برای همین برادر جان ما چی میگم که همه وقت سربلند باشه انشالله که связь همه وقت هست به همه جوره по мере возможности چیزی که دست مون که بیایم ما همه وقت مرال نتونیم مثالی گپ ممکنه که سخن قطعی یاردم کنیم خداوند همه تون نگهدار باشد یکم گپی پست بلند زدیم اگر بخشش زیاد برادرها سلام علیکم و رحمت الله و تعالی و برکاته